ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, мехоҳем ба шумо ширкати шифофарморо тавсия диҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ба муштариёни худ доруҳои гиёҳӣ ва оригинал пешкаш мекунанд. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ ва боз бисёр доруҳои дигар. ширкати шифофармо доруҳои шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон бурда мерасонанд. барои ҳамин худи ҳозир номерҳое ки дар рӯи экран мебинем ба ватсапи онҳо занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳем, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. топови ҷангвари UFC дар вазни ним сабук Келвин Катар оиди рақиби худ Гига Чикадзе фикроша баён кард. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. Гига аз ман ягон камӣ надорад. ӯ якчанд рақибҳои хуб дошт. мумкин ки айни замон аз ҳама ғалабаи калони ӯ ин ғалаба зидди Эдсон Барбоза аст. корҳое ки дар кор буданд. Чикадзе бо рақибони худ ҳамон корҳоро кард. эҳтироми ма ба ӯ, аммо ҳозир ӯ муҳорибаеро ки талаб мекард гирифт. дар муҳориба зидди ма Чикадзе бояд бисёри чизҳоро исбот кунад, чунки ӯ дорад чизҳое ки бояд онҳоро исбот кунад, гуфтааст Катар. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи рейтингӣ байни Гига Чикадзе ва Келвин Катар аллакай рӯзи 15 январ баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night мешавад. бояд гуфт ки ҳардуи ҷанговарони дурахшон ва зарбазанҳои хеле хубанд ва ин маънои онро дорад ки мову шуморо дӯстон, муҳорибаи дурахшон дар стойка интизор аст. ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. 11-ум рақами рейтинги вазни сабуки UFC Рафаэл Физиев баъди расман эълон шудани муҳорибааш зидди Рафаэл Досанос фикрои худро баён кард. 19 феврал визифи нав, санҷиши нав ва ҳамон ягона ҳадаф. ҳамаи чиз аз ҷониби Аллоҳ аст. ҳамаи қудрат ва тавоноӣ аз Аллоҳ аст. алҳамдулиллоҳ. аз ҷониби худ ман худро пурра дар ин муҳориба мемонам. бо сипар ё бе сипар дӯстон, навиштааст Физиев дар саҳифаи инстаграми худ. хотиррасон мекунем ки Рафаэл Физиев 5 ғалабаи пайдарҳам дорад ва муҳорибаи навбатии худро зидди чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Рафаэл Досанос рӯзи 19 феврал дар турнири UFC Fight Night мегзаронад ва муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. ситораи нави UFC дар вазни сабук Пэди Пимбленд боварӣ дорад ки Бенил Дарюш Ислам Махачевро шикаст дода метавонад. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. Махачев бо ягон кас ҷангидагӣ нест. ягона рақиби хуби ӯ Дэн Хукер буд, ки худи ман низ ӯро дар якум раунд бо тариқи сабмишн шикаст дода метавонистам. Хукер кикбоксёр аст. ма ӯро ба замин афтонда фавран шикаст медодам. касе ки дар муҳорибаи Чарлз Оливера ва Ҷастин Гейҷ чемпион шава, пас то соли 2023 ҳамон шахс чемпион мемонад, чунки Махачев ягон тай онҳоро шикаст дода наметавонад. ва боз ма боварӣ дорам ки Ислам Махачев дар муҳориба зидди Бенил Дарюш шикаст мехӯрад. умуман ман фикр мекунам ки Дарюш ҷангвари сатҳи баланд аст, аммо одамон ба ӯ баҳои кам медиҳанд, гуфтааст Пимбленд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Бенил Дарюш расман рӯзи 27 феврал дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи довталабӣ мешавад. яъне ғолиби ин муҳориба довталаби навбатӣ барои камарбанд мешавад. дӯстон, шумо бо суханҳои Пэди розӣ ҳастен ё не? метавонед фикротонро нависен. масалан мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес дар ин бора тамоман фикрҳои дигар дорад. биён суханҳои Мендесро гӯш мекунем. ба фикри ма ҳам Ҳабиб ва ҳам Ислам Чарлз Оливераро шикаст дода метавонанд. аз нуқтаи назари стил, Ислам бо пойҳо зарбаҳои хуб зада метавонад. Ҳабиб дар ин кор ягон вақт хуб набуд, аммо ман медонам ки Ҳабиб ба ӯ фишор карда бо бартарии калон ӯро шикаст медод. фикри шахсии ман чунин аст, ки Ислам низ бо бартарии калон Оливераро шикаст дода метавонад, гуфтааст Мендес. дӯстон, агар 7 ё 8 муҳорибаи охирони Оливераро пеши назар биёрем, пас ӯ ҳамаи рақибони худро фавран шикаст додааст, ба ғайр аз як кас, Тони Фергюсон. танҳо ӯро фавран шикаст дода натавонист. медонем барои чӣ дӯстон? барои оне ки Фергюсон ҷуҷитсуи хуб дорад ва бояд гуфт ки Ҳабиб ва Ислам низ дар ин мавқеъ, яъне дар ҷуҷитсу хеле сахтанд. барои ҳамин муҳорибаи Ислам ва Оливера хеле муҳорибаи шавқовар мешавад, агар ки баргузор гардад. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен
то боздид хонободу сарбаланд бошед.